дави миллӣ ва марафони дучархаронӣ аз муҳимтарин чорабинии умумии ҷумҳуриявӣ мебошад, ки пурра ба самти солимгардонии ҷомеа равона гардидааст. ҳамасола даҳҳо нафар дар саросари кишвар дар ин чорабинӣ ширкат мекунанд. иштироки доираи васеъи сокинон дар ин чорабинӣ шаҳодат аз он аст, ки мардум ба тарзи ҳаёти солим бештар рӯ оварданд. аз хурд то бузург, занону духтарон, умуман ҳама табақаи ҷомеа шиорҳои гуногун дар даст аз иштироки худ дарак медоданд. имрӯз пойтахти азизи мо шаҳри душанбе бисёр ҳам шаҳри зебо аст, шаҳри гулгулшукуфон аст ва шаҳри сабз аст. ва имрӯз рӯҳбаландии сокинонро шумо шоҳид гардидед, ки бубинед, ки мардум бо як ҳисси баланди ватандӯстӣ иштирок доранд, то ки тавонанд, ки оммавигардонии варзишро тарғибу ташвиқ кунанд. устодону кормандони донишгоҳи миллӣ ҳамеша дар чорабиниҳои оммавии варзишӣ, дар татбиқи сиёсати варзишпарваронаи пешвои муаззами миллат ҳамеша саҳм мегузоранд ва имрӯз зиёда аз 500 нафар кормандону устодони донишгоҳ дар ин мусобиқаи варзишӣ иштирок доранд. ҳамеша дар дави миллӣ ва веломарафон иштирок мекунем. бинед, ки ҳайати дастаи мунтахаби агенти миллии тури Тоҷикистон дар ҳайати хеле комил зиёда аз 30 нафар, яъне аҳли кормандони амидховар дар ин дави миллӣ ҳузур доранд, ки мо хеле ифтихор мекунем, ки бинед, ки дар тамоми вазорату корхонаҳо ва идораҳои сохторҳои давлатӣ дар ин рӯз сарҷамона тавре ки мо шоҳид ҳастем, аз субҳи содиқ омада ин дави миллиро яъне интизорӣ мекашад, ки мехоҳад, ки кай дави миллӣ баргузор шавад. ин ҳамаш барои солимӣ, барои бардамии ҷомеа аст. мо аз муассисаи давлатӣ дигобини боғу гулгаштҳо, майдончаҳои варзишӣ ва бузурги кӯдакони ноҳияи Шомансур хурсандиовар аст, ки бо ташаббуси ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳарсола дар ҷумҳурӣ дави миллӣ баргузор мегардад, ки дар ин тамоми хурду калон иштирок менамояд. чунон ба мо маълум аст, варзиш гарави саломатӣ аст. касе ки ба варзиш машқ мекунад, тамрин мекунад, ҳеҷ вақт дарду ғамро намебинад. ёдовар мешавем, ки дави миллӣ яке аз муҳимтарин чорабинҳои солимгардонӣ дар мамлакат ба ҳисоб рафта, ҳанӯз аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ ба хотири муттаҳидии мардум ва бунёди ҷомеаи солим роҳандозӣ гардида буд, ки то имрӯз дар як сатҳи хуби ташкилӣ дар саросари кишвар гузаронида мешавад. шоҳид ҳастем, ки ҳамасола шумораи иштирокчиёни ин дав бештар мегардад ва ҳар нафаре ки дар як дав иштирок мекунад, ҳатман ӯ дар дави навбатӣ ё фарзанд ё набера бо худ меорад ва дар маҷмӯъ бигирем аллакай беш аз 5 миллион нафар ҳамасола дар ин чорабинӣ иштирок мекунад. маъзанам ин чорабинии оммавӣ, маъзанам ин чорабиниҳое ки сартосарӣ аст, боиси он мегардад, ки аз байни ин бачаҳо ҷавононе пайдо мешаванд, ки онҳо фарқкунандаанд, ифтихорот меоранд. фардо мебинем, ки дар сатҳи байналмилалӣ миллату давлати хешро муаррифӣ мекунанд. албатта чӣ тавре мебинем имрӯз дар хиёбонҳои шаҳри душанбе, дар кӯчаву гулгаштҳо пурра майдончаҳо барқарор шуда истоданд, ки ҳисси баланди варзишии мардумро яъне бедор менамояд ва имрӯз албатта тамоми чорабиниҳое ки доир мегардад, хурду бузург бо як дили гарм иштирок менамоянд ва мо низ ҷонибдори чунин чорабиниҳо мебошем ва ин албатта пеш аз ҳама дастоварди бузурги даврони соҳибистиқлолӣ мебошад, ки рӯз то рӯз эҳё гардида ва мардуми Тоҷикистон чӣ дар чорабиниҳои ҷумҳурия ва чӣ дар арсаи байналмилалӣ нуфузи Тоҷикистонро баланд бардоштаанд ва мо низ ояндаи баланди хуши Тоҷикистонро низ умед дорем. чуноне ки медонем, солҳои охир дар қатори баргузории дави миллӣ ҳамзамон барои дӯстдорони дучарха марафони велосипедронӣ низ ташкил гардидааст, ки дар ин ришта шумораи зиёди хоҳишмандон ҳамасола ширкат мекунанд.
بهترین وطن ماست. تینجی، آبادی، صلح و صلاح و کشاورزی و ورزش این بهترین است که یک ورزش این برای سلامتی جامعه، برای سلامتی اهل خلق تاجیکستان بسیار مهم است. البته ما باید این چیز را یاد نبریم که همه وقت ما باید همین چیزها را پیش نظر بریم و با تشکیلات کننده همین چهاربینا را رحمت گوییم که با این خیلی تشکیل کردن و هر سال شب با زیادتر شد با بهتر می شود. از یاشیم از دوچرخه نمیبرم، من نمیدوام، لیکن بالی دوچرخه دویم هستم. بالی دوچرخه واسه این میرم، هر کارم مثلا با دوچرخه میکنم، ماشین سوار نمیشم خریبی که بازی جای ماشین با نمین ما با ماشین شدگی. توصیه میکردم که نه فقط یاشو سین سالی کلانتر مثلا بعد 50 60 ما بعد 70 من برآمدیم، هر کس برای خودش، برای سلامتی خودش، برای یاشو با فایدهش است. از همه کسلی ها مثلا گوییم که بعضی‌هاش مثلا دیلش کسل، دیل دردن، مثلا شوش کسل، مثلا شوش ناسکور نمیکنه، دخالک میگم مثلا من برای پروستاتا، برای همه چیز فایدهش است. این دوچرخه نظر به دیگر مثلا گوییم که ورزش مثلا چیزاش با فایدهش کلانتر است. برای این میخواستم که یاشو همه با همین مثلا سپورت مشغول شوند. дар маросими ифтитоҳи чорабинии оммавии солимгардонӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, ҳамзамон масъулини мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри душанбе ширкат намуданд. зимни суханронӣ ҳозирин аз муҳимияти дави миллӣ ва марафони дучархаронӣ ёдовар шуда иброз доштанд ки маҳз тавассути чунин ҳамоишҳои оммавӣ солимгардонӣ мо метавонем дар бунёди ҷомеаи солим нақшгузор бошем. ҳамзамон гуфта шуд ки таваҷҷӯҳи бевоситаи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба самти оммавигардонии варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим имрӯз имкониятҳои васеъро дар ин самт ба миён овардааст. воқеан варзиш дар баробари муаррифи миллат дар арсаи ҷаҳон инчунин беҳтарин роҳу восита барои бунёди ҷомеаи солим ба ҳисоб меравад. чорабиниҳо зиёди фарҳангӣ уммавӣ доир мегарданд, вале эҳсос мешавад ки дави миллиро аллакай аҳолии тоҷикистон дар зеҳни худ бисёр хуб қабул кардагӣ ҳастанд ва ин рӯз ва ин чорабинӣ нишона далели тарзи ҳаёти солим доштани мардуми тоҷикистонро инъикос мекунад. дар ин ҷо хурду бузург ҷамъ омадагӣ ҳастанд ва бояд қайд намуд ки зиёда аз 300 нафар донишҷӯёни донишгоҳи технологии тоҷикистон бо тамоми устодон ихтиёран дар ин ҷо иштирок доранд ва аз ин чорабинӣ ҳамагон бисёр хушнуд ҳастанд. баъд аз суханронии масъулин марафони дучархаронӣ ва дави миллӣ расман оғоз гардид. нахуст дучархаронҳо ба роҳ баромаданд. ин ҷо низ иштирокчиёнро қишрҳои гуногуни ҷомеа ташкил медод. варзишгарони касбӣ дӯстдорони дучарха умуман ҳар нафаре ки шавқу ҳавас дошт ҳунарнамоӣ мекард. هر سال در این چورابینی اشتراک می نماییم. اولا هم برای سلامتی هر یک شخص فایده آور است و بعدا از مؤسسه تعلیمی لیسه کسبی علاقه شهر دوشنبه در این نیم ماراتون کارمندان لیسه مؤسسه فعالانه اشتراک می نماییم. اساسا من اینجا برای سلامتی اشتراک میکنم و بعدا فهمیدم که در جای یکم و دوم سوم یک مخالفت داشته است. میخواستم اگر هم جای یکم رو اول رو نگیرم برای سلامتی خودم فعالانه اشتراک کنم. масофаи 10 километр барои иштирокчиёни марафони велосипедронӣ муайян гардида буд.
ки аз мавзеи чорбоғ то наврӯзгоҳи пойтахт тӯл кашида буд. вобаста ба қудрату тавон ин масофаро иштирокчиён тай намуданд. чуноне ки медонем ин чорабинӣ танҳо барои солимии ҷомеа роҳандозӣ мешавад ва аз ҳамин лиҳоз иштирок озод буда дилхоҳ шахс метавонад ширкат варзад. дар рақобати дучархаронҳо миёни писарон мақомҳои ифтихориро варзишгарони касбӣ ба даст оварданд. муҳаммадҷон азизов ҷои аввал, файзихон суфиев зинаи дуюм ва марад исматуллин сеюмин шуда ба марра расид. мо хурсанд ҳастем ки чунин намуд чорабиниҳо барои мо варзишгарони велоспорт ташкил карда мешавад ва мо кӯшиш менамоем дар оянда дар мусобиқаҳои берун аз шаҳр, берун аз ҷумҳурӣ иштирок кунем ва ҷойҳои сазоворро ба ишғол намоем. мо кӯшиш менамоем ҳар рӯз ба тамрин машқ мекунем ки ба чунин чорабиниҳо бо сари баланд иштирок карда ва ҷойҳои сазоворро ишғол намоем. имрӯз ман дар рақобат байни варзишгарони касбӣ иштирок кардам ва дар байни онҳо аз ман ҷои дуюмро ишғол намудам. дар веломарафони оммавӣ мо ба қайд гирифтем 212 нафар иштирок намуданд ки ин хеле зиёд асту хеле хуб аст. федератсияи велосипедирони ҷумҳурии тоҷикистон ҳама кӯшишҳоро ба харҷ медиҳад ки оммависозии варзиши велосипедирониро дар тоҷикистон таъмин намояд. ҳадафи асосии баргузории ин веломарафон ин оммависозии варзиши велосипедиронӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон мебошад ва мо ба ин восита тавонем ки варзиши велосипедирониро нуфузашро дар қишрҳои алоҳидаи кишвар дар байни ҷавонон зиёд намоем. мутриба абдуҷалилова, омӯзгори донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов аз миёни бонувон аввалин шуда масофаи муайяншударо тай намуд. Крисина Исматуллина мақоми дуюм ва Меҳри Назарова бошад зинаи сеюмро ишғол карданд. имрӯз бахшида ба рӯзи ҷавонон мусобиқаи дучархаронӣ гузаронида шуд. дар ин мусобиқа бисёр варзишгарон, бонувон, занҳо, мардҳо иштирок карданд. дар ин мусобиқа ман шахсан ҷои аввалро ишғол кардам. хоҳиш мекунам ки боқимонда занҳои бонувоне ки дар корхонаҳо мешинанд, корро фаъолият мекунанд аз саҳар то бегоҳар, мехоҳам ки биёянд дар намуди варзиш, дучархаронӣ, дар дигар намудҳои варзиш иштирок кунанд, ҷойҳои намоёнро ишғол кунанд ва бо саломатии худошондаям бисёр фоида мебахшад. баъд аз муайян гардидани ғолибони марафони дучархаронӣ, чорабинии асосӣ шурӯъ гардид. шумораи зиёди хоҳишмандон дар саргаҳи масофаи дави миллӣ омодаи давидан буданд. баъд аз садои туфангча, иштирокчиён ба давидан шурӯъ карданд.
масири иштирокчиёни дави миллӣ низ аз мавзеи чорбоғ то наврӯзгоҳи пойтахт тӯл кашида буд ки масофаи 10 километрро ташкил медод. вобаста ба тавону қобилияти ҷисмонӣ иштирокчиён аз 1500 метр то 10 километр масофаро тай намуданд. хурсандиовар аст ки наврасон низ дар ин чорабинӣ фаъолона ширкат намуда аз қадамҳои аввал ба тарзи ҳаёти солим таваҷҷӯҳ мекунанд. иштироки бевоситаи занону духтарон дар чунин чорабиниҳо ба тавлиди насли солим асос гузошта фаъолияти занонро дар ҷомеа низ нишон медиҳад. саҳми бонувон дар ҳамаи соҳа махсусан дар соҳаи варзиш ташаккул ва рушд ёфта истодааст ва ин боиси мо хушнудии мо ҷавондухтарон мебошад ки саҳмгузор ҳастем ва метавонем дар баробари ҷавонмардон дар баробари писарон қадами накӯи худро дар соҳаи варзиш дар арсаи байналмилалӣ гузорему бо як ҳисси баланди ватандӯстӣ аз як гиребор сар баронем ва баҳри ободиву рушду нумои ватани азизамон дар бари пешвои муаззам миллат бошему саҳмгузор бошем. хеле хуб медонем ки дар ҳаёт касе ки аз ҷиҳати ҷисмонӣ хуб обутоб ёфтааст беҳтар зиндагӣ мекунад ва барои бунёди ҷомеаи солим нақши муассир мегузорад. роҳандозии дави миллӣ яке аз иқдомҳои бузурги ҳукумати мамлакат буда тамоми қишри ҷомеаро ба ин самт ҷалб мекунад. ҳадафи аслии ҷаноби олӣ пешвои муаззам миллат он буд ки миллат ба солимӣ ба бардамӣ ба болидарӯҳӣ рӯ биёрад, чунки танҳо миллати солим миллати болидарӯҳ миллати далеру ҷасур имкон дорад ки истиқлол амният ва тинҷии оромии ватани худа нигоҳ дошта бошад. барои ҳаминам фикр мекунам ки солҳои минбаъда низ ин раванд идома меёбад ва ин миллат сартосар ҳама ба варзиш рӯ меоранд ва ман боз дигар таъкид мекунам ки истиқлоли мо ваҳдати мо тинҷию оромии мо ба фарзандони ба ор ба номус ба нанг ва далер ниёз дорад ва далерӣ солимӣ бардамӣ ин аз варзиш аст. ба хотири ҳамин варзиша дӯст дорем ба варзиш машғул шавем пайвандову азизора ба ин раванд сафарбар кунем бадин минвол битавонем ки ҳар қадар бештар фарзандони муаррифгари давлату миллати хеша тарбияи дуруст кунем. имрӯз имкониятҳои васеъ дар пойтахти кишвар шаҳри душанбе барои гузарондани дилхоҳ чорабиниҳои оммавии варзишӣ ба миён омадааст. роҳҳои мунфашу гулгаштҳои зебои пойтахт барои иштирокчиёни дави миллӣ бисёр ҳам мувофиқ буд. чуноне медонем давидан ба организми инсон мусоидати фаъол намуда кори бофтаҳо ва ҳуҷайраҳоро хубтар мекунад. пас барои он нафароне ки бештар дар утоқҳои корӣ менишинанд беҳтарин фурсат аст то бо иштирокашон дар ин чорабинӣ барои солимиашон талош кунанд. ҳамасола мушоҳида мекунем ки дар чорабинии дави миллӣ давандаҳои касбӣ бартариро соҳиб буда аввалин шуда ба хати марра мерасанд. имсол ҳам 3 зинаи аввалро варзишгарони ҳирфавӣ соҳиб шуданд. умедҷон қурбонзода донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон пеш аз ҳама ба хати марра расида сазовори ҷои аввал гардид. варзиш сабук манфиати хеле хуб дорад, ҷисмро солим карда бо қувват карда ва ба ҳаёти солими мо хеле манфиати хуб мерасонад. аз ин сабаб ҳама мардум дар ин давҳои миллӣ иштирок мекунанд ки онҳо хуб ҷисми худро ба обу тоб диҳанд. ман ин ғолибиятро ба падарам Қурбону Файзалӣ Димадоҷ мебахшам ки дар самти варзиш маро хеле тарбия карда ва хеле дастгириҳои зиёд мекунад ки ман машқу тамринҳои худро боз ҳам сайқал диҳам. сафар каримов донишҷӯи донишгоҳи миллии тоҷикистон масофаи муайяншударо дуюмин шуда тай намуд. дар дави миллӣ ки бисёр як чорабинии оммавӣ мебошад 3 сол пайҳам иштирок менамоям ва соли якум иштирок намуданам ҷои 8 ва соли дуюм иштирок намудам ҷои 7 ва ин сол бошад ҷои дуюмро сазовор шудам ва кӯшиш мекунам дар мусобиқаҳои минбаъда бо тайёрии ҷиддитар омода шуда ҷои якум ва мусобиқаҳои хориҷ аз кишвар иштирок намуда ҷои намоёнро сазовор шавам ва парчами тоҷикистонро боло бардорам. сабаби натиҷаҳо дар он аст ки ин сол тайёриҳо нисбати пештара хубтар буд ва мақсади калонтар гузоштем ки дар мусобиқаҳои хориҷ аз кишвар низ иштирок намоем. рақибоне ки
бо мо дар дави миллӣ давидан се карата ва ду карата чемпиони Тоҷикистон ва дорандаи ҷоизаи хориҷ аз кишвар низ мебошанд ва дӯстони ман низ ҳастанд ва кӯшиш мекунам ки дар қатори онҳо омода шуда ҷои намоёнро сазовор шавам. нусратулло саидов ба қатори сегонаи ин дав шомил шуд. як гурӯҳ аз сарбозони қисмҳои ҳарбӣ дар пойтахт буда дар дави имрӯза фаъолона ширкат намуда мақомҳои ифтихориро низ соҳиб гардиданд. ман сарбози қатори қисми ҳарбии 12-19 имрӯз дар дави миллӣ иштирок кардем ва ҷои шашумро ишғол намудем ва ҳамон аз ин рӯ афтода нестем. кӯшиш ғайрат менамоем ки дар оянда боз дар дигар чорабиниҳо иштирок кунем ва ҷойҳои сазоворро ишғол намоем. мо сарбозони ватан бисёрам хурсанд ҳастем ки имрӯз чунин шароитҳо фароҳам овардаанд ки мо дар чунин чорабиниҳо иштирок намуда ва сазовори ҷойҳои намоён мегардем ва аз ин бениҳоят мо хурсанд ҳастем. мо медонем ки варзиш ин соҳае мебошад ки ба саломатии инсон фоидаовар мебошад. аз ҳама ҷиҳат инсонро чусту чолок мекунад, ҳам ба фикронӣ, ҳам ба ақлонӣ, ҳам ба ҷисмонӣ одамро дар зиндагӣ яъне ки бисёр ҳам муваффақ мекунад ва аз ин рӯ мо кӯшиш мекунем ки машқу тамринро бештар намуда дар ҳимояи ватани худ сами босазо гузорем. ба мо сарбозон рӯҳияи қуввату ҷавонмардӣ мебахшад ва қисми ҳарбии мо аз ҳама шароитҳо доро аст ва шароитҳои хуби машқи футболӣ ва ман айни ҳол 8 моҳ мешавад ки дар дастаи варзишии қисми ҳарбӣ 54-53 адои хизмат намуда истодаам ва пурра аз он ҷо розӣ ҳастам ва ба ҳамаи шароитҳо ҷавобгӯ аст. мо сарбози қисми ҳарбӣ 54-53 сарбози қатори гуризода арабшо дар ин дави миллӣ 30 нафар иштирок кардем. бениҳоят хурсанд ҳастем ки дар ин шорабиниҳо мо сарбозон иштирок кардем. дар миёни духтарон ҳам нафарони варзишдӯст то ба нуқтаи ниҳоӣ ҳаракат карданд. маҳина баротова, шукрона қаюмзода ва манзура комронзода ба қатори сегонаи беҳтаринҳо шомил гардиданд. хушбахтона имрӯз занону бонувон дар давиҳои миллӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои гуногун мегарданд ва имрӯз ман дар дави миллӣ иштирок карда сазовори ҷои дуюм гаштам. ман мехоҳам ки дар оянда боз ба давҳо ва бозиҳои шавқовар иштирок карда сазовори ҷои аввал гардам. дар баробаре ки имрӯз дар дави миллӣ иштирок кардам, ман худам ба куштини ҷудо машқу тамрин мекунам. дар умум нафароне ки шавқу завқи бештар дошанду иродаи қавӣ ба марра омада расиданд ва аз иштирокашон хеле хушҳоланд. имрӯз якчанд давандагони гурӯҳи ДАВ-ТЖ дар дави миллӣ иштирок намуда масофаи 10 километрро дар 50 дақиқа якҷо бо маслиҳат давидем, чунки бегоҳ бо дави ванран ҳаст. дар он ҷо мо иштирок мекунем натиҷаи навбатии худро монданӣ. ин дави миллӣ ҷойҳои ишқнамоён надорад барои ҷо гирифтан. ба ҳамин хотир барои саломатӣ, барои беҳбудӣ, барои хушбахтӣ имрӯз ҳаво бениҳоят барои дав хуб буд. бисёр табиати зебо, дави форам. варзиш ба ҳамин хотир ҳамеша барои солимӣ, болидароҳӣ ва хушбахтии инсон аст. имрӯз мушоҳида шуд ки чорабинии мазкур ба сокинон аз ҳама ҷиҳат писанд буда бо иштироки фаъолонаашон саҳми арзандаи худро гузоштанд. боварӣ дорем ки солҳои баъдӣ низ дар фазои ободу осоиштаи кишвар чунин чорабиниҳои муҳими солимгардонӣ ташкилу гузаронида мешавад. ёдовар мешавем ки ғолибони ин мусобиқа рӯзи 23 май дар арафаи рӯзи ҷавонон қадршиносӣ мегарданд.